салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Инстафейсро бо ҷадидтарин хабарҳои шоу бизнеси тоҷик аз сомонаи оилатиҷаи манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам дар студия ман Меҳроншоҳ Усмонзода. дирӯз яке аз устодони санъати тоҷик ҳунарманди маҳбубу маъруф Мастона Эргашева ҷашни зодрӯз дошт. 71-умин солгарди умри ин ҳунарманди асил барои аҳли оила, дӯстон, шогирдон ва мухлисону ҳаводорони бешумораш ид аст. Мастона Эргашева ҳанӯз аз даврони наврасӣ ба навозандагию овозхонӣ рӯ оварда дар байни дӯстдорони санъати волои мусиқӣ шӯҳрату маҳбубияти бузург дорад. Ин сарояндаи маъруф дар бораи муваффақиятҳояш чунин гуфт: дар пушту паноҳи ман баъд аз худо аввал волидонам буданд, чунки онҳо ба ҳунармандон эҳтироми хос доштанду суруданҳояшонро дӯст медоштанд. синфи 5 мехондаму ончунон завқи навохтани дутор доштам, ки андоза надошт. аз пешам чӯб ё ягон шохаи дарахт мебаромад, онро мисли дутор менавохтам. шавқу завқамро ба дутормавозӣ дида волидинам барои идома додани таҳсил ба ман иҷоза доданд. Нашунидам нагӯед, нафаҳмидам нагӯед. Рӯзҳои 2, 3 ва 4 ноябр дар кохи Борбад дар доираи лоиҳаи тамғаи писандидаи Тоҷикистон намоиш фурӯши маҳсулоти хӯрока, молҳо барои хона ва хизматрасониҳои гуногун баргузор мегардад. маҳсулоти босифат бо нархҳои дастрас. биёед ва маҳсулоти писандидаатонро харидорӣ намоед. даромад озод аст. аҷвинигори маъруф Ҷамшеди Ҳалим дар бораи фаъолияти сиёсиаш иттилоъ дод. Ӯ гуфт ду давра ҳамчун депутат ва намояндаи мардум фаъолият карда давоми 10 соли вакили як деҳаро пурра ташкил намуда барои сокинон бунгоҳи тиббӣ, мактаб ва дигар инфраструктураи заруриро сохта онҳоро бо оби ошомиданӣ ва барқ таъмин намудааст. Ба баёни аҷвинигор Мавсуф ду маротиба аз ҳавзаи интихоботии ҷамоати деҳоти Садриддин Айнӣ дар Маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Варзоб намояндаи мардум ё депутат буд. ҳунарманд зимни суҳбат бо оилатиҷа гуфт замоне ба корзори сиёсӣ ворид шуд, ки миёни мардум чун аҷвинигор маъруф буд ва фаъолияти сиёсӣ надошт. Бояд гуфт, ки худи Ҷамшеди Ҳалим зодаи деҳаи ҳаррангони ҷамоати Садриддин Айнии ноҳияи Варзоб аст. сарояндаи 25-солаи Тоҷикистон Фаррух Ҳасанов дар мавсими 5-уми озмуни овозхонии «Биё ҳама якҷоя» «Нука все вместе» ба даври ниманиҳоӣ роҳ ёфт. ин мавсими намоиш 8 сентябри соли равон оғоз ёфта, шабакаи телевизионии Россия-1 бахши 7-уми мавсими 5-умро рӯзи 20 октябр намоиш дод. барои намоиш Фаррух аз репертуари Билли Айлиш ва Халид таронаи «Lovely»ро омода кардааст. ҳакамон ҳунарнамои ӯро 94 хол арзёбӣ карданд ва Димитрий Мататов, овозхони исроилӣ, ки 99 имтиёз гирифтааст, ба марҳилаи баъдӣ гузашт. аммо дар рақобатҳои зодаи душанбе хити «Аркейд»ро дар репертуари Дункан Лоуренс ба хубӣ иҷро карда, рақиби худ аз Арманистон ва Агна Минасянро, ки ҳамагӣ 72 хол гирифт, мағлуб карда ба 99 хол ба даври ниманиҳоӣ роҳхат ёфт. соли 2022 Фаррух барандаи ҷоизаи Music Awards шуд. Шабнами Тоҷиддин суруди нави худро бо номи «Бачаи дарвозӣ» дар YouTube канали Суруш Медиа пешкаши ҳаводорони худ сохт. матни суруд аз Заин Шамсиддин буда, онро дар давоми 20 соат зиёда аз 35 000 нафар тамошо карданд. клипи мазкур дар табиати афсонавии боғи Ирам сабт гардидааст. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ, ки манзуратон гардонидем. моро бо хабарҳои ҷадид дар Сомона ва шабакаҳои оилатиҷа интизор бошед.